дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистону корея ҳамкориҳо дар бахши муҳоҷиратро густариш медиҳад. русия ба мактабҳои тоҷикистон кӯмаки башардӯстона супорид. муроҷиати беш аз 2000 муҳоҷир ба мақомоти тоҷикистон барои ҳалли мушкилот дар русия. арабистон иҷозат дод зоирони тоҷик метавонанд ба зиёрати хонаи худо раванд. хонандаи тоҷик соҳиби гранти омӯзишӣ гардид. машварати кории назди раиси шаҳри панҷакент. амонзода ширин, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон дар ҳошияи сафари худ ба Кореяи Ҷанубӣ бо вазири шуғли аҳолӣ ва меҳнати ин кишвар Ан Кёнг-дук дидору гуфтугӯ кард. таври вазорати меҳнат хабар медиҳад, зимни мулоқот вазъи феълии муносибатҳои ҳамкории ду кишвар ва масъалаҳои роҳандозии ҳамкориҳои минбаъда барои муташаккилона сафарбар намудани шаҳрвандони тоҷикистон барои амалӣ намудани фаъолияти меҳнатии мавсимӣ ба Ҷумҳурии Корея дар соҳаи саноат, кишоварзӣ ва дигар соҳаҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. манбаъ иттилоъ додааст, ки дар рафти мулоқот ҳамчунин аҳамияти кӯмаки вазорати шуғли аҳолӣ ва меҳнати Корея дар масъалаи огоҳии корфармоёни кореягӣ аз захираҳои кории Тоҷикистон махсусан таъкид шуд. Ан Кёнг-дук, вазири шуғли аҳолӣ ва меҳнати Корея ба рушди ҳамаҷонибаи Тоҷикистон дар солҳои охир баҳои баланд дода, омодагии худро барои фаъол гардонидани муносибатҳои дуҷониба дар соҳаи шуғли аҳолӣ ва ба сатҳи нав расонидани онро таъкид намуд. русия як бастаи бузурги борҳои башардӯстонаро ба Тоҷикистон супорид. маводи озуқаворӣ дар доираи лоиҳае, ки аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Русия маблағгузорӣ мешавад, тавассути барномаи ҷаҳонии озуқаи Созмони Милали Муттаҳид интиқол дода шудааст. дар ин бора дафтари матбуоти сафорати Русия дар Душанбе хабар додааст. кӯмаки ғизоӣ барои дастгирии барномаи ғизодиҳии мактаб пешбинӣ шудааст. ҳамин тариқ зиёда аз 948 тонна орди витаминдори истеҳсоли Русия, аз ҷумла беш аз 609 тоннаш ба Душанбе ва беш аз 338 тонна ба шаҳри Хуҷанд ворид шудааст. гуфта мешавад, ки то охири моҳи апрел захираи иловагии маводи ғизоӣ аз ҷумла 1354 тонна орд, 60 тонна равғани офтобпараст ва 67 тонна нахӯди зард омода мешавад. барои ташкили хӯроки гарм барои хонандагони синфҳои 1-4 дар чавчоби барномаи хӯроки мактабӣ ба мактабҳои деҳот ғизо фиристода мешавад, омадааст дар иттилоъи сафорат. ин кӯмак ба шарофати саҳми пешбинишудаи Русия ба хазинаи ҷаҳонии озуқа дар ҳаҷми $2 миллион имконпазир шуд. ёдрас мешавем, ки аз соли 2013 Русия барои иҷрои барномаи ғизоии мактабӣ дар Тоҷикистон беш аз $80 миллион ихтисос додааст. барномаи мазкур бузургтарин лоиҳаи хазинаи ҷаҳонии озуқа дар Тоҷикистон мебошад. пай дар баробари бо маводи ғизоӣ таъмин кардани муассисаҳои таълимӣ, ҳамчунин дар навсозии системаи ғизоии мактабҳои Тоҷикистон, аз ҷумла таъмиру бунёди ошхонаҳои мактабӣ, нонвойхонаҳо ва гармхонаҳо мусоидат мекунад. намояндагии вазорати меҳнати Тоҷикистон дар Русия барои ҳалли мушкилоти муҳоҷирони меҳнатӣ дар қаламрави Русия тадбирҳои амалиро роҳандозӣ намуда, дар ин самт бо мақомотҳои марбутаи ин кишвар ҳамкориҳои густурдаро баромадааст. ин ниҳоди давлатӣ ба Спутник Тоҷикистон истисно хабар додааст, ки вобаста ба ҳалли мушкилоти муҳоҷирони меҳнатӣ, расонидани кӯмаку машварати ҳуқуқӣ, бо ҷои корӣ таъмин намудан, баргардонидани музди меҳнати онҳо ва дигар масъалаҳои марбут ба самти муҳоҷирати меҳнатӣ дар қаламрави Русия тадбирҳои амалиро роҳандозӣ намуда, дар ин самт бо мақомотҳои марбутаи Русия ҳамкориҳои густурдаро баромадааст. дар ҳамин ҳол дар 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ ба дафтари намояндагӣ дар шаҳри Москав ва ҳавзаҳои федералии Русия 2854 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ шаҳрвандони Тоҷикистон муроҷиат намуданд. аз ин шумораи муроҷиатҳои ворид гардида 222 муроҷиатҳои хаттӣ буда, 2632 муроҷиатҳои шифоҳӣ ба қайд гирифта шуда, дар доираи қонунҳои амалкунандаи Тоҷикистон ва Русия ба онҳо баррасӣ карда шудааст. ҳамчунин намояндагӣ қайд кардааст, ки вобаста ба мушкилоти муҳоҷирони меҳнатӣ ва вазъи ҳуқуқии онҳо ҳамарӯза муҳоҷирони меҳнатӣ ба дафтари намояндагӣ дар шаҳри Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфа муроҷиат намуда, вобаста ба ҳалли мушкилоти худ тавсия ва машваратҳои ҳуқуқӣ ройгон мегиранд.
арабистони саудӣ барои нахустин бор пас аз 3 соли охир ба зоирони хориҷӣ иҷозат дод ки хонаи худоро зиёрат кунанд. Хабар медиҳад вазорати ҳаҷҷи ин кишвар. Имсол 1 миллион нафар имкони зиёрати Маккаи Мукаррамро доранд. арабистони саудӣ теъдоди иҷозаи зоирин ба ҳаҷ аз ҷумла шаҳрвандони ин салтанат ва хориҷиёнро афзоиш додааст. ҳоҷиён ба хотири ҳифзи саломатӣ ва бехатарии худ ҳангоми адои маросими худ чораҳои эҳтиётӣ андешида дастурҳои пешгирикунандаро риоя кунанд, афзудааст вазорати ҳаҷ ва умра. ба иттилои манбаъ, ҳаҷ имсол ба афроди то 65 сола ва комилан эмкардашуда иҷозат аст. ҳангоми расидан ба ҳоҷиён санҷиш аз COVID-19-ро бо натоиҷи манфӣ дар муҳлати на дертар аз 72 соат пешниҳод кунанд. Алишер Қосимов, хонандаи синфи 11-уми литсей барои хонандагони болоявқат дар шаҳри Хуҷанд, соҳиби шоҳҷоиза гранти омӯзишӣ ба маблағи умумии $1 миллион амрикоӣ гардид ва имкони идомаи таҳсил дар яке аз 8 донишгоҳи бонуфузи Амрико ва Швейтсарияро ба даст овард. Тибқи иттилои директори литсей барои хонандагони болоявқат дар шаҳри Хуҷанд, Сурайё Нигматова, Алишер Қосимов дар чанд озмуни донишгоҳҳои Амрико ва Швейтсария дар соли 2022 иштирок намуда соҳиби шоҳҷоиза шуд ва якбора 8 донишгоҳҳои Амрико ва Швейтсария бо ирсоли мактуби расмӣ эълони омодагии қабули хонандаи тоҷикро тариқи буҷавӣ, яъне ройгон намуданд, ки маблағи умумии он беш аз $1 миллион амрикоӣ хоҳад шуд. Алишер Қосимов аз умилҳои ба ин муваффақият дастёбии худро дар омӯхтани фанҳои таълимӣ бо забони англисӣ дар литсей меҳисобад. Ӯ мегӯяд, дар раванди иштирокаш дар озмунҳои мазкур давоми 2 моҳ эсеро бо забони англисӣ навиштаву пешниҳод намудааст ва ғолиб гардид. Ин ҷавон ният дорад ки яке аз 8 донишгоҳи маъруфро интихоб ва дар оянда духтур ҷарроҳи асаб гардида баъди хатми донишгоҳ ба Тоҷикистон баргардад ва баҳри рушди тибби тоҷик саҳм гузорад. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварати кории назди раиси шаҳр баргузор гардид. дар машварат, ки бо иштироки муовинони раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ, мақомоти иҷроия, раисони ҷамъиятҳои деҳот, роҳбарони идораву ташкилот ва корхонаву муассисаҳо сурат гирифт, муовини навтаини раиси шаҳр Нақиби Парвина Нарзӣ муаррифӣ карда шуд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз санаи 7 апрели соли 2022 таҳти рақами 15-116 бо қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 8 апрели соли 2022 таҳти рақами 92 Нақиби Парвина Нарзӣ ба мансаби муовини раиси шаҳри Панҷакент таъин гардид. Нақиби Парвина Нарзӣ санаи 12 июни соли 1982 дар шаҳри Панҷакент таваллуд шудааст. Миллаташ тоҷик, маълумоташ олӣ. соли 2005 донишкадаи озоди Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакентро бо ихтисоси ҳуқуқшинос идоракунии давлатӣ хатм намудааст. соли 2006 фаъолияти худро ҳамчун мутахассиси шӯъбаи корбозанони комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент оғоз намуда, аз соли 2008 то соли 2015 дар Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба ҳайси мудири шӯъбаи корбозанон фаъолият кардааст. солҳои 2015-2022 муовини раиси Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент буд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба Нақиби Парвина Нарзӣ дар фаъолияти минбаъда дар вазифаи пурмасъулият барору комёбиҳо таманно кард. баъдан аз масъулин вобаста ба раванди бунёди иншоотҳои ҷашнӣ пурсиш карда таъкид ба амал овард, ки тамоми корҳои дар ин ҷодда ба нақша гирифта шуда дар муҳлати муқаррар гардида ва сатҳу сифати хуб ба анҷом расонида шаванд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар анҷоми ҷалсаи корӣ ҷиҳати вусъати корҳои бунёдкорӣ дар амал татбиқ кардани ҳадафҳои созандаи пешвои муаззими миллат, дастгирии иқдомҳои шоистаи шаҳрвандони кишвар ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. дар ин бора дафтари матбуоти раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ медиҳад. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 11 апрели соли 2022 шинос мекунам. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 12 сомонию 50 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 57 дирам. 100 рубли русӣ бошад баробар аст ба 17 сомонию 15 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобии абрнок пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 17 то 27 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои навбатии танзияту хонабод бошед. хайр.
барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.